салому дуруди бе поён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсан аз беҳтарин хабарҳои олами варзиш мегӯяд. Сар мекунем. ёдатон ҳаст, пеш аз интихоботи президентии бошгоҳи Барселона ҳамаи номзадҳо бо ваъдаҳои дуруғу рост дили мухлисонро ба даст овардан мехостанд. акнун ин вирус марзҳои Мадридро ҳам убур кард ва ин навбат мухлисони Реал ба ваъдаву нақшаҳои номзадҳо гӯш меандозанд. тобистон барои курсии президентии бошгоҳи шоҳона чанд номзад ба ҳам мубориза мебаранд ва яке аз рақибони пурқуввати Перес, чӣ гуна дирӯз гуфтем, ин Энрике Рикелме аст, ки аллакай боварии мухлисони бешумореро ба даст овардааст. ӯ дирӯз дар як суҳбати дигараш бори дигар аз нафраташ нисбати Зинедин Зидан гуфт ва илова кард, ки Зидан сармураббии дастаи ман нахоҳад буд ва менеҷменти варзишии даста барои овардани мураббии дигар кор мекунад. ба ман Юрген Клоп писанд аст ва ҳамчунин идоракунии Раул низ ба назар бад наменамояд. аз ин ҳар ду як тоаш сармураббии мо мешавад. кӯшиши дигаре ки мо мекунем ин баргардонидани Роналдо аст, чун ҳама медонанд ки Роналдо на танҳо барои ин бошгоҳ, балки барои таърихи футбол чӣ аҳамияте дорад. дар футбол сину сол аҳамияте надорад. кӯшиши дигари мо ин ба даста овардани Килиан Мбаппе аст, вале бояд мо ба вазъи молавии дастаро ба назар бигирем. Рамос бошад на танҳо футболбози хуб, балки рамзи дастаи мо аст. барои чӣ мо бояд бо ӯ шартнома тамдид накунем? агар ман президенти бошгоҳ шавам, бо ӯ шартнома бо маоше ки қаблан мегирифт тамдид менамоям, гуфтааст Энрике Рикелме. ваъдаҳои Рикелме ба ёдам ваъдаҳои як вакилеро меорад, ки пеш аз интихобот ҳар рӯз пеши халқ буду, баъди интихобот надидемаш. рафтем. Усейн Болт, дорандаи 8 медали бозиҳои олимпӣ, ки гумонам ниёз ба муаррифӣ надорад, ба суоли он ки миёни Роналдову Месси кадомашон беҳтарин бозингари дунё ҳастанд, ҷавоб гардонид. вақте одамони зур ба ин суол ҷавоб мегардонанд, ин маънои онро дорад, ки суханҳои онҳо ҷой дорад. ӯ гуфтааст, ки барои ман хеле мушкил аст зурро муайян кардан, чун ман як су ба мунтахаби Аргентина ҳаводорӣ мекунам ва сӯи дигар мухлиси ашадии Криштиану Роналдо ҳастам. ман бозиҳои Роналдоро ҳанӯз аз замоне ки дар Манчестер буд пайгирӣ мекардам, чунки ман мухлиси ашадии ин даста ҳастам. фикр мекунам Роналдо андаке аз Месси бартарӣ дорад, чун ӯ инро дар чемпионатҳои мухталиф исбот кардааст. хулас ман Криштиану Роналдоро интихоб мекунам, гуфтааст Усейн Болт. ман медонам, ки баъди ин гап Болтро нисфи одамони дунё эҳтиром мекунанду барои нисфи дигар ӯ куллан қадру қимате надорад. вале ӯ боз як гапи дигар гуфт, ки гумонам инро ману чанд нафари дигар тарафдорӣ хоҳем кард. ӯ гуфтааст, ки ба андешаи ман мо бояд ба таърихи тавсифҳои Роналдову Месси нуқта гузорем. бинед чӣ қадар истеъдодҳои ҷавон пайдо шуданд. ба ин мисол шуда метавонад Килиан Мбаппе. ман бесаброна интизори онам, ки ин футболбоз оянда ба чӣ дастовардҳое ноил мешавад. иброз намудааст Усейн Болт, дорандаи 8 медали тиллоӣ бозиҳои олимпӣ, рости гапро мегӯяд. таи 15 сол шуд мурдем аз Мессиву Роналдо гуфтан, гӯё ки дигар одам набошад, ё не? ахиран Серхио Рамос иқрор омад, ки ӯ дар муқобили Месси мушкилӣ дошт ва аз бозиҳои ӯ метарсид, ҳарчанд қаблан инро рад мекард ва мегуфт, ки Месси барои ман мисли бозингарони дигар аст. инро Рамос дар як филми ҳуҷҷатии бо номи Рамоси дастон иқрор омадааст. ӯ дар як эпизоди ин филм қисса кардааст, ки тӯли ин солҳо мо аз Месси азият мекашидем. шояд ки Барселона Месси намедошт, мо ҷоизаҳои бештарро ба даст меовардем. замоне буд, ки мо бо беҳтарин Барселонаи таърих бозӣ мекардем. мо бо яке аз сармураббиҳои беҳтарин Жозе Мауриньо барои шикасти Барселона мушкилӣ доштем ва баъзан имкон ҳам надоштем. мо зиёд ғалаба намекардем, вале он ҷо таҳти фишор будан эҳсос мешуд. ин фишорро баъзан мо ташкил мекардем, баъзан онҳо, гуфтааст Серхио Рамос. воқеан замоне ки Гвардиола дар Барса буду Жозе дар Реал, Эл Классико як ҷаззобияти махсус дошт. ҳимоятгарони Реал роҳи ба истилоҳ манъ кардани Мессиро меҷустанд. ҳимоятгарони Барселона вақти зарбазании Роналду рӯи худро сӯи дигар мекарданд. мо хушбахттарин инсонҳоем, ки шоҳиди бозиҳои зебои ин ду нобиғаи футбол будем. Златан Ибрагимович дар майдони футбол исбот кард, ки ӯ ба ҳар коре қодир аст ва дар қатори Роналдо ва Месси яке аз офарандагони нақши беҳтарин футболбоз аст. дар варзиши тайквандо низ ӯ дар чандин мусобиқаҳо иштирок кардааст ва соҳиби камарбанди сиёҳ низ гаштааст.
акнун ин марди дорои 40 ҳунарро ба саҳнаҳои филмофарӣ даъват карданд ва ӯ яке аз нақшҳои марказиро дар филми машҳури Астерикс ва Обеликс бозӣ мекунад. қаҳрамоне ки дар ин филм Златан нақши онро иҷро мекунад, Антивирус ном дорад. дар ин филми машҳур дар қатори Ибрагимович ҳунармандони машҳури синамои ҷаҳонӣ Венсан Кассел, Пьер Ришар ва Марион Котриар нақшҳои марказиро бозӣ мекунанд. коргардони филми мазкур Гийом Кане ки нақши Астериксро бозӣ мекунад, Ибрагимовичро яке аз интихобҳои муваффақи ин филм арзёбӣ кард. шуморо намедонам, ман ба таври 100% боварӣ дорам ки Ибрагимович дар кино низ муваффақ мешавад. дар синни 40 солагӣ ки дар мунтахаби як мамлакати калон ба истилоҳ лидер бошӣ, ин маънои онро дорад ки ту одами оддӣ нестӣ. имрӯз чӣ хеле ки дар бораи Месси зиёд ҳарф задем. гумонам барои як бозигари монанди Месси китобҳо навиштан камӣ мекунад. президенти феълии Барселона Жоан Лапорта ки солҳои 2003-2010 президентии бошгоҳи Каталониро бар уҳда дошт, як асрореро боз кард ки шояд маҷаллаи Трансфермаркт ба истилоҳ ҳайрон шуда бошад. Лапорта гуфтааст ки соли 2006 вақте ки Месси нав ба саҳнаи футболи калон қадам мемонд, дастаи Интери Милан барои гузариши ӯ маблағеро пешниҳод кард ки 3 баробар зиёдтар аз трансфери рекордии ҳамун замон буд. он замон рекорд дар бозори трансферӣ гузариши Зинедин Зидан аз Ювентус ба Реал буд ки маблағи андак зиёдтар аз 77 миллион евроро ташкил медод. Жоан Лапорта гуфт ки ягон мухлиси Барселона ба Месси шубҳа надошт ва надорад. мо соли 2006 пешниҳоди Интерро ки 250 миллион евроро ташкил медод рад кардем. Массимо Марати орзу дошт ки Месси дар дастаи ӯ бозӣ кунад, гуфтааст Жоан Лапорта. Массимо ҳанӯз аз қадамҳои аввалини Месси ҳис кардааст ки ин бача ояндаи футбол аст ва қариб нисфи буҷати дастаро барои ӯ сарф карданӣ буд. он замон 250 миллион евро дар бозори трансферӣ чӣ ки ҳатто дар ақли инсон рост намегирифт. як хабари дигар атрофи хушбахтии Антуан Гризман, хетрики ғайриоддии ӯ дар ҳаёти шахсӣ аст. рӯзи 8 апрел Антуан Гризман соҳиби фарзанд шуд ва ин сеюмин фарзанди Гризман аст. аз ҳама ҷои аҷиби зиндагии ӯ дар ин аст ки ҳамаи ҳамин се фарзандони Гризман дар як рӯз таваллуд шуданд, яъне рӯзи 8 апрел. инро худи футболбоз дар саҳифаи твиттераш расонаӣ кард ва исми ин дустурякро Гризман Алба гузоштааст. пештар дастаи Барселона набуди Гризманро дар тамринҳо ба хотири корҳои шахсӣ арзёбӣ кард ва гуфт ки мо Гризманро бо хоҳиши худаш муддати чанд рӯз ҷавоб додаем. се фарзанди ӯ дар як рӯз зодрӯз доранд. аҷиб, ӯ чӣ хел нақша кашида бошад?